31 март Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноташон гуногун ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум бо сафари корӣ ба шаҳри Исфара ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи муваққатӣ сарвари давлатро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шаҳри Исфара ва сокинони маҳаллӣ самимона истиқбол гирифтанд. Сафари кории президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо боздид аз боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ дар масоҳати 600 гектар, шинонидани ниҳолҳои дарахтҳои мевадиҳанда, ифтитоҳи оби полезӣ ва боздид аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ ва ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардид. Дар намоишгоҳи муваққатии маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, аз ҷумла навъҳои тухмиҳои зироатҳои кишоварзӣ, анвои гуногуни меваҳои тару хушк, зардолу, маҳсулоти консервашуда, полезӣ ва ғалладонагию лубиёгиҳо, ки дар кишти тирамоҳӣ бо истифода аз обу ҳавои мусоид ва тухмиҳои хушсифат ба даст омадаанд, дида намуданд. Дар ин ҷо маҳсулоти ширкатҳои ватанӣ, аз ҷумла ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баракати Исфара, ки ба истеҳсол ва содироти меваи хушки ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ машғул мебошад, муаррифӣ карда шуд. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баракат яке аз маъруфтарин ширкати ватанӣ бо бренди ҷаҳонӣ буда, маҳсулоти худро бо 22 давлати хориҷӣ, аз ҷумла Аврупо ва Амрико содирот менамояд. Маҳсулоти мо бо вазъи табиӣ ҷавобгӯ буда, органикӣ мебошад ва мо умед дорем, ки дар солҳои оянда навъи маҳсулоти худро боз ҳам зиёд карда бо дигар давлатҳои Аврупо соҳиби содирот шуда бошем. Ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки соли равон кишоварзони шаҳри Исфара бо истифода аз имкониятҳои мавҷудаи табиӣ майдони кишти зироатҳои кишоварзиро ба 3710 гектар расонидаанд. Меҳнати пайвастаи хоҷагидорон ва риояи агротехникаи кишту парвариш имкон фароҳам овардааст, ки дар шаҳри Исфара афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ таъмин шавад. Иттилоъ дода шуд, ки маҷмӯи маҳсулоти кишоварзии шаҳри Исфара ба ҳолати 1 марти соли 2026 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 74 ҳазор тонна баробар гардидааст, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 4300 тонна афзоиш ёфтааст. Намоишгоҳ, ки дар шакли хеле ҷолибу диданӣ пешниҳод гардид, баёнгари фаровонҳосилӣ ва таҷрибаи ғании сокинони заҳматқарини шаҳри Исфара дар самти истифодаи оқилонаи замин аст. Маҳсулоти ҳунари занону кадбонуҳои шаҳри Исфара, аз ҷумла зардӯзӣ, кандакорӣ ва анвои гуногуни нон, ки ба таври густурда пешниҳод гардида буд, бозгӯи заҳмати аҳлона аст. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ва кишоварзони шаҳри Исфара барои боз ҳам баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, захираи маҳсулот барои давраи тирамоҳу зимистон, зиёд намудани масоҳати боғу токзор бо истифода аз тухмиҳои серҳосили минтақа дастуру тавсияҳои судманд доданд. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фаъолияти боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ Истиқлол, ки бо саҳми соҳибкорони ватанӣ Абдуризо Абдулаҳатов ва Сорбон Савриддинов дар масоҳати 600 гектар замини бекор хобида бунёд гардидааст, шинос шуда, ба ифтитоҳи хатти оби полезӣ оғози расмӣ бахшиданд. Тибқи супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғанӣ гардондани иқтисодиёт ва баланд бардоштани сатҳи кишоварзӣ ва амнияти озуқаворӣ Мо соҳибкорон тасмим гирифтем, ки 600 гектар боғро дар заминҳои бекорхобидаи шаҳри Исфара ба яке аз боғҳои муосир, замонавӣ табдил диҳем. Айни замон дар ҳудуди 50 гектар зардолуҳои маҳаллиро шинонидем ва 15 гектари шафтолу. Айни ҳол 65 гектар шинонида шудааст ва боғ замонавӣ буда, обдиҳии он тариқи қатравӣ мебошад. Дар боғи мазкур айни ҳол 50 ҷои корӣ ташкил карда шудааст. Мо дар марҳилаи ду марҳилаи тирмоҳӣ ва ду марҳилаи баҳорӣ боқимондаи боғро обод карда, тақрибан ба 500 нафар ҷои корӣ дар вақтҳои мавсимӣ муҳайё мекунем. Мо нақша дорем, ки дар оянда дар боғи мавҷуда коркарди меваи хушк ва коркарди меваи афшурдии меваро ташкил диҳем. Мо соҳибкорон миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки моро ҳамеша ва ҳаматарафа дастгирӣ менамоянд. Имрӯз дар ин мавзеи Нурафшон бо масоҳати 600 гектар замин боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ бунёд намудем, ки боиси ифтихор аст, ки имрӯз муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон боғи мазкур хатти оби полезиро ифтитоҳ намуданд. Дар оянда мақсад дорем дар ин ҷо коркарди меваҳо, бандубаст ва як шаҳраки нави замонавӣ барои кормандон сохта бунёд намуда бошем. Бунёди боғҳои интенсивӣ дар шароити кунунӣ баробари таъмини бозори истеъмолӣ бо меваҳои хуштамъу лазизи ватанӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза дар самти боло бурдани иқтидори содиротии кишвар низ нақши муассир мегузорад. Тибқи тавсияи мутахассисон, дар 40 гектар 12 500 бех ниҳоли зардолуи Исфара ва дар 25 гектар 13 000 бех ниҳоли шафтолуи аълосифат шинонида шудааст. Ҷои зикри хос аст, ки обдиҳии боғҳои нав бо усули қатрагӣ ба роҳ монда мешавад. Тавре иттилоъ доданд, то имрӯз дар масоҳати зиёда аз 65 гектар кашидани лӯлаҳои обмонии қатрагӣ анҷом ёфтааст. Дар маҷмӯъ ниҳолҳои боғи навбунёд дар марҳилаи аввал дар масоҳати 65 гектар беш аз 30 000 бехро ташкил хоҳад дод. Боғдорон дар асоси маслиҳати мутахассисон бо истифода аз имконоту иқтидори мавҷуда талош бар он мекунанд, ки баробари ба гардиш даровардани заминҳои нав дар расидан ба ҳадафи стратегии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне таъмини амнияти озуқаворӣ, саҳмгузор бошанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо боғпарварон ташаббуси соҳибкоронро дар ин самт намунаи ибрат унвон намуда, ҷиҳати бештар баҳрабардорӣ намудан аз имтиёзҳои додаи ҳукумати мамлакат ба онҳо тавсияҳои судманд доданд. Иттилоъ дода шуд, ки таъсиси чунин боғи интенсивӣ дар заминаи шарикии давлат ва бахши хусусӣ ташкил гардида, дар оянда бо ин роҳ масоҳати чунин боғҳо боз ҳам афзоиш дода мешавад. Кишоварзони шаҳри Исфара баробари боғдорӣ дар кишту парвариши зироатҳои гуногун низ таҷрибаи ғанӣ дошта, заминҳои худро пурсамару мақсаднок истифода мебаранд. Афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла сабзавоту ғалладонагиҳо ва меваҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза дар шаҳри Исфара ба таҷрибаи заҳматкашон ва эҳсоси баланди масъулиятшиносии онҳо дар самти истифодаи оқилонаю пурсамари замин марбут буда, хоҷагидорон барои истифода аз имкону иқтидорҳои мавҷуда бо мақсади саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқаворӣ ҳамаҷониба талош меварзанд. Тибқи маълумоти оморӣ, дар соли 2025 дар шаҳри Исфара беш аз 100 гектар боғу токзори кӯҳна барқарор карда шудааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки хатти об аз дарёи Исфара аз мавзеи заминҳои ҷамоати Хонободи деҳоти Баланд дар масофаи 2300 метр аз ҷониби соҳибкорон кашида шуда, бо ғунҷоиши 22 500 метри мукааб обанбор низ сохта шудааст. Масъулон ният доранд дар оянда панҷ ҳавзи моҳипарварӣ ҳам бунёд намоянд. Барои таъмини қувваи барқ ба дастгоҳҳои обкашӣ ба масофаи 2 километр хатти барқ кашида ва ду адад трансформатори 400 ва 600 киловатта насб гардидааст. Зимни суҳбати самимӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди боғи интенсивӣ ва ҳавзи обтаъминкунӣ, ки заҳмат ва харҷи зиёдро талаб менамояд, ба соҳибкорон баҳои баланд дода, ин амали онҳоро намунаи таҳсин номиданд. Дар заминаи дастгирӣ ва ғамхориҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғдорон нақша доранд, ки ояндаи наздик дар ҳудуди боғ як сардхонаи наву замонавӣ бо ғунҷоиши 10 000 тонна ва корхонаи коркарди мева таъсис дода, дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саҳмгузор шаванд. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин тариқи фосилавӣ ба фаъолияти боғи Амирхон, ки дар масоҳати 87 гектар бо саҳми соҳибкори ватанӣ Манучеҳр Амирзода аз ҳисоби заминҳои бекорхобида дар мавзеи Моҳпарӣ бунёд гардидааст, оғоз бахшида, бо лоиҳаи аз худкунии 1400 гектар замини бекорхобида барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ бо иншооти гидротехникӣ, сардхона барои 1000 тонна, коргоҳи бандубасти мева, парвариши 2000 сар чорвои хурд ва 400 сар чорвои калон бо таъсиси 150 ҷойи корӣ дар мавзеи Сомониён ва дар масоҳати 70 гектар дар деҳаи Лаккон ҷудо гардида, барои ба роҳ мондани истеҳсоли кишоварзӣ ба таври фосилавӣ шинос гардиданд ва ба масъулин барои самараи бештару беҳтар додани ин иқдом дастуру тавсияҳо доданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Исфара кони ангишти рақами 8 ҷамъияти саҳомии кушодаи ангиштро ба истифода доданд. Баъд аз ба истифода додани кони ангишти рақами 8 ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт дар ҳамин ҷо Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ як қатор иншооти иҷтимоиро мавриди истифода қарор доданд. 31 март Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Исфара кони ангишти рақами 8 ҷамъияти саҳомии кушодаи ангиштро ба истифода доданд. Хуш омадед, муҳтарам ҷаноби олӣ. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки лоиҳаи аз нав барқарорсозии кони рақами 8 Шӯроб бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд амалӣ гардида, дар доираи он хатҳои истеҳсолӣ ва иншооти муҳими соҳавӣ таҷдиду навсозӣ шуданд. То оғози корҳои барқароркунӣ 90% навъҳои зеризаминии шахти мазкур дар ҳолати садмавӣ қарор доштанд ва техника ва таҷҳизоти шахтавӣ фарсуда гардида, уфуқҳои поёнии шахта зери об монда буданд. Инчунин коркарди шахта ба ҳолатҳои бехатарона бурдани корҳо мутобиқат намекарданд. Айни замон дар асоси шартномаи ҳамкорӣ марҳилаи якуми корҳо ба анҷом расонда шудаанд ва тамоили шарқии ҳаводиҳӣ бо техника ва таҷҳизоти ҳозирон пурра барқарор гардида, барои истихроҷи ангишт омода гардидааст. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар оянда бо расидани марҳилаҳои нав ҳаҷми истихроҷи ангишт тадриҷан афзоиш ёфта, соли 2026 то 200 ҳазор тонна, соли 2027 то 700 ҳазор тонна ва соли 2028 ба зиёда аз 1 миллион тонна дар як сол расонида мешавад. Ҳоло дар корхона 700 кас фаъолият намуда, оянда шумораи ҷойҳои корӣ ба 1500 мерасад. Мо бонувони шаҳри Исфара хушҳол аз он ҳастем, ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи мо кони ангишти Шӯроб аз нав барқарор карда шудааст. Мо занону бонувони шаҳри Исфара ба кори доимӣ ва музди маоши хуб таъмин гардидем. Боиси ифтихор аст, ки мо имрӯз дар як рӯзи хурсандӣ ва таърихӣ қарор дорем, ки шахтаи 8 Шӯроби ҶСК ангишт баъд аз боз мондани 34 соли фаъолияти худ, баъд аз навсозӣ, барқароркунии чоҳҳо ва инчунин дастгоҳи истихроҷии зеризаминӣ ва нуқтаҳои хизматрасонии саноати истихроҷи ангишт дар зери замин бо пуррагӣ барқарор карда шуданд дар марҳилаи аввал, ки то охири соли 2026 мо метавонем зиёда аз 200 ҳазор тонна ангишт аз зери замин аз уфуқҳои 740-810 чуқури 500 метр истихроҷи ангиштро ба роҳ монем. 2027 бошад, ҳаҷми истихроҷи ангишт аз зери замин аз уфуқи 740 ба 600 то 700 ҳазор тонн оварда расонида мешавад, ки шумораи коргарон то 1200 нафар мерасанд. Ва инчунин соли 2028 зиёда аз 1 миллион тонн истихроҷи ангишт ба роҳ монда мешавад ба истифодаи таҷҳизотҳои муосири нави истихроҷи ангишт дар зери замин, ки аллакай вуруд шуданд дар кони 8 ва давоми 1,5 сол васлу насб мегарданд дар зери замин. Ва баъд аз 1,5 миллион тонн расондани ангишт шумораи коргарони умумии доимии маҳаллӣ зиёда аз 1500 нафар омада мерасад, ки инчунин манфиати иқтисодии маҳал, рушди буҷаи ҷумҳур ба ҳисоб меравад. Аз номи шарикони рушди худ Пингмей Шма Холдинг Груп, роҳбарияти гурӯҳи сармоягузор миннатдории худро ба муҳтарам Пешвои миллат мерасонам, ки ба мо соҳибкорони ватанию хориҷӣ боз ҳам як фазои хуби сармоягузориро шароит муҳайё намуданд ва ҳамеша дастгириҳо аз тарафи ҳукумати ҷумҳур ва вазорату идораҳо барои рушди саноати кишвар ва иқтисодиёти кишвар ҳамеша ҳамаҷониба дастгирӣ менамоянд. Ҳамзамон дар доираи лоиҳа инфрасохтори муҳими истеҳсолӣ аз ҷумла ҳавзҳои оби нӯшокӣ, шабакаи обрасонӣ, биноҳои маишиву хизматрасонӣ ва зеристгоҳи барқӣ бунёд гардида, барои фаъолияти самараноки корхона ва беҳтар гардидани шароити иҷтимоии кормандон заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. Бинои хобгоҳ барои 700 коргар ва инчунин бинои маъмурии хизматрасонӣ бо ҳуҷраҳои кории муҷаҳҳаз мутобиқ ба талабот бунёд гардидааст. Дар бинои асосӣ толори маҷлисӣ барои баргузории ҷаласаҳои корӣ муҳайё буда, дар саҳни он майдончаи варзишӣ ҳам сохта шудааст. Ҳамзамон бо мақсади зебо гардондани муҳити атроф дар саҳни бино дарахтони сояафкан ва гулҳои ороишӣ шинонида шуданд. Ҳоло фаъолияти кони ангишти рақами 8 ба таъмини талаботи бозори дохилӣ бо ангишти ватанӣ ва рушди саноати кӯҳӣ равона гардида, ба истифода додани он дар доираи сиёсати саноатикунонии босуръати кишвар ба афзоиши истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таҳкими иқтидори энергетикии кишвар мусоидат менамояд. Барои бозори ватанӣ бо пуррагӣ бо ангишти бур таъмин намудан, ки ҳамин шабонарӯз талаботи худи ҷумҳур дар асоси оморҳо зиёда аз 500 ҳазор тонн мебошад ва хориҷи кишвар, ҳамсоя кишвари мо Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки талаботи ин нави кумурро хело зиёд доранд, то 600-700 ҳазор тонн солона, мо иқдом гирифтаем, ки баъд аз пурра таъмин намудани бозори дохилӣ ба содироти маҳсулоти ватанӣ шурӯъ намоем. Албатта, барои кафолат додани таъминоти бозори хориҷа, яъне содироти маҳсулоти ватанӣ, як таҷҳизоти нави пурҳаҷм лозим меояд, ки мо аллакай онро ворид намудем. Дар Осиёи Миёна ин намуди таҷҳизот якумин мебошад, ки дар зери замин дар 500-600 метр чуқурӣ метавонад дар солона то 1 миллион тонн комплекси пуриқтидори автоматикӣ бидуни идораи инсонӣ бо тарзи фосилавӣ ба пуррагӣ идора карда шавад, ки рӯзона на кам 3 то 4 ҳазор тонн истихроҷи ангиштро ба роҳ монад, ки аллакай вориди ҷумҳурии мо хушбахтона шудааст ин таҷҳизот ва дар соли оянд ба пуррагӣ васлу насб ба истифода дода мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастур доданд, ки фаъолияти корхонаро боз ҳам тақвият бахшида, барои рушди минбаъдаи соҳа ва беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ саҳми назаррас гузоранд. 31 март Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз ба истифода додани кони ангишти рақами 8 ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт дар ҳамин ҷо ба таври фосилавӣ як қатор иншооти иҷтимоиро мавриди истифода қарор доданд. Нахуст гулгашти парчами давлатӣ дар деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара бо сутунпояи баландиаш 53 метр ифтитоҳ ёфт. Се муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 360 кӯдак дар деҳоти Ворух ва Хоҷаи Аъло ба фаъолият оғоз намуданд, ки ин иқдом дар самти фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ ва тарбияи насли наврас аҳамияти муҳим дорад. Дар идомаи тадбирҳо зеристгоҳи барқии Исфара 1 дар доираи лоиҳаи Касса 1000 мавриди истифода қарор гирифт, ки он дар таҳкими амнияти энергетикӣ ва таъмини устувори нерӯи барқ барои аҳолӣ ва бахшҳои истеҳсолӣ нақши муҳим хоҳад дошт. Инчунин дар деҳоти Чоркӯҳ коргоҳи дузандагӣ ва маркази хизматрасонии тиббӣ ба фаъолият оғоз намуд, ки 40 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватандӯсти Исфара пешниҳод намуданд, ки бо ҳисси баланди масъулият тадбирҳои ободониро вусъат бахшида, барои рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда гузоранд ва ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. Якҷоҳат ташаккур, кори савоб кардед, кори хайр кардед. Марида ба марида Тоҷикистон обод мешавад. Хизмат барои кӣ кардем? Барои фарзандони худ, барои набираҳои худ, абираҳои худ. Садҳо ҷои корӣ мешавад назди оила ва назди фарзандошон. Раҳмати калом. Сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 29 то 31 март дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома ёфта, имрӯз ҷамъбаст шуд. Дар ҷараёни сафари кории Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ифтитоҳи як қатор иншоот ва тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ иштирок намуда, сокинони вилоятро баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тақвияти тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ҳидоят намуданд. Аз 29 то 31 март Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ва бо мақсади иштирок дар тантанаҳои идонаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон ва ифтитоҳи як қатор иншоот дар вилояти Суғд қарор доштанд. Зимни сафари кории худ роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Бобоҷон Ғафуров, Масчоҳ ва Исфара иншооти таъиноти мухталифро ифтитоҳ намуда, бо сокинон суҳбату мулоқоти самимӣ анҷом доданд. Рӯйдоди хотирмони ин сафар иштироки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаи бошукӯҳу дилнишини ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Масчоҳ буд. 31 март роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди анҷоми сафари кории худ аз вилояти Суғд ба пойтахти кишвар шаҳри Душанбе баргаштанд.